салом алейкум дӯстони азиз. имрӯза мавзӯи мо дар бораи тени мечтара айрасист ки мо чӣ хел фарқ кунем ки мисол фреб нахӯрем. бародаро, ин видеода ман тарзи сирхшавиша нишон доданиям ва чӣ хел фарқ кунем ки мисол чанқа сирх тени расистӣ мешавад ва чанқа мисол хитоӣ. бародаро, нашуд видео кардан ки мада проблема нест. дар як рӯз метавонам ки 10 видео кунам. не ки ният ҳам хеле баъди 10,000 подписчик ӯ қана мондай. дар рӯи экран плюсака дидестем бародаро. аммо плюсака биҷиқен и барои пешравии канали мо. мехоҳам ки аз ин пас 10 видео кунам ки шумо усту шавед пеши як каси дига, як номарди дига ки мисол сумтона зиёд мегира сархам нашавед. барои плюсака ҷиқен беҳтарин видео ай пешай. раҳмат, рафтем. бародаро, салом алейкум. инаи тени китайский чанқар сирх мекунад, тени расистскира бинед. ина дидед? оз на таспондестем, ина як шинос омадем наздуш, ремонт кардем. нигоҳ кунед. дар чӣ дараҷа полни рост метаспа. ана вале бо мисол ина нигоҳ кунед, маълумайт ана бо зиёдтарам таспидан мегира. ана тени китайский нукошонам хе тезан. ана ва ё бо читарай сирхиш мисол камтар пастарак мешава. фонарика кушем, дидин? сирхиш ба дараҷае помидорча шид. баравай мисол шумо мисол чӣ кунед, дубликатҳоам бисёранд тено. ана